дар меҳмонхонаи серенаи шаҳри душанбе маросими ҷамъбастии мусобиқоти лигаи наврасони тоҷикистон пешсаф байни бозингарони то 14 ва 16 сола баргузор шуд. Дар маросими ҷоизасупорӣ роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон ва дигар меҳмонон иштирок намуданд. ноиби президенти федератсияи футболи тоҷикистон Дилшод Ҷуразода маросимро ифтитоҳ намуда ҳамаи ғолибону ҷоизадоронро бо анҷоми бо муваффақонаи маросим табрик гуфт ва ба онҳо дар оянда низ комёбиҳоро таманно намуд. пеш аз маросими медалсупорӣ як қатор аз дастаҳо ва футболбозон бо ҷоизаҳои инфиродӣ қадрдонӣ шуданд. аз он ҷумла дастаи аш аз лигаи пешсаф миёни бозингарони то 14 сола ва дастаи клуби марказии варзиш артиш аз лигаи пешсаф миёни бозингарони то 16 сола бо ҷоизаи ферплей қадрдонӣ шуданд. беҳтарин мураббии лигаи пешсаф миёни бозингарони то 14 сола сармураббии дастаи сух Рустам Юсупов дониста шуд. Носир Ҳамидов сармураббии дастаи мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш ҷоизаи беҳтарин мураббии лигаи пешсаф миёни бозингарони то 16 соларо соҳиб шуд. Анушервон Ҷурабеков беҳтарин бозингари дастаи мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш гардид. беҳтарин бозингари дастаи мактаби махсуси варзиши захирои олимпӣ Сорокампания Анушервон Холиқов дониста шуд. аз дастаи Орзуи шаҳри Нав миёни бозингарони то 16 сола Бобур Муродов унвони беҳтарин бозингари дастаро соҳиб шуд. ҷоизаи махсуси лигаи футболи кӯдакону наврасони федератсияи футболи тоҷикистон ба Анушервони Рустам аз мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш тақдим гардид. дар лигаи пешсаф миёни бозингарони то 14 сола Абдулло Шаропов аз дастаи сух бо 29 гол беҳтарин нишонзани лига дониста шуд. Абубакр Расоев аз мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш бошад бо 24 гол беҳтарин нишонзани лига миёни футболбозони то 16 сола гардид. инчунин футболбози дастаи сух Абдулло Шаропов дар лигаи пешсаф миёни бозингарони то 14 сола беҳтарин бозингари сол эътироф шуд. Шерзод Раҷабов аз мактаби махсуси варзиши захирои олимпӣ бошад беҳтарин футболбози лигаи пешсаф миёни бозингарони то 16 сола дониста шуд. ба ҳайати бозингарон ва ситоди мураббиёни дастаи Сорокампанияи мактаби махсуси варзиши захирои олимпӣ медалҳои биринҷии лигаи пешсаф миёни бозингарони то 14 сола тақдим гардид. мақоми сеюми ифтихориро дар лигаи пешсаф миёни бозингарони то 16 сола бошад Орзуи шаҳри Нав молӣ худ намуд. дар сину соли то 14 сола медалҳои нуқраи лигаи пешсафро дастаи мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш аз худ кард. дастаи солори мактаби махсуси варзиши захирои олимпӣ дар лигаи пешсаф миёни бозингарони то 16 сола мақоми дуюмро соҳиб шуд. қаҳрамони лигаи наврасони тоҷикистон пешсаф миёни бозингарони то 14 сола дастаи сух дониста шуд. дар лигаи пешсаф миёни бозингарони то 16 сола дастаи мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш бо медалҳои тилло ва ҷоми мусобиқа сарфароз гардид.